канали фикри мо ма фикри худ набугум бародаро. фикри ман ҳамин аст ки агар мо бародаро якдигарро дастгирӣ кунем ва якдигарро дӯст дорем, якдигарро ҷустуҷӯ кунем, иншоалло ки канали ижди минияи тоҷикӣ яъне самбои тв екатеринбург ба пеш меравад. муроҷиати ман ба канали фикри шумо, ҳамин фикри ман аст. бародаро касе ки фикр дорад дар ҳамин канал номероша мемонанд бародар. поёнда дароен фикри худатонро гап занед. шабакаи Sunboy TV Екатеринбург барномаи худро тибқи интизор бош маро яъне жди миняро тақдим мекунад. шумо метавонед барномаи интизор бош маро яъне жди миняро дар шабакаи Sunboy TV Екатеринбург тамошо карда фикру ақидаи худро дар шабакаи ӯ нависед. шикри шумо моро барад ба қуллаҳо. худованде ки ҷон офарид, сухан гуфтанам дар забон офарид. аввало ассалому алайкум тамошобинони шабакаи иҷтимоии ютуб, падарон, модарон, бародарон, хоҳарони гироми қадр. бо шумо ҳастам ҳусайн нуриддинов аз канали фикри шумо. бародари мо ҳоҷи парвиз имрӯз суҳбат дар бораи канали Sunboy TV Екатеринбург ки админи канал ҳоҷи парвиз мебошанд. дӯстони азиз, вай одам як барномаи худро баҳри мову шумо пешниҳод карданд бо номи жди меня тоҷикӣ яъне интизор бош маро ё ҷустуҷӯй. дӯстони азиз, аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам ки дӯсти азизи моро дастгирӣ кунед, видеоҳои он касро падилиса кунед ки дӯстони мо, ҳамватанони мо дӯстои худро яъне дӯстои гумшудаи худро пайдо кунанд. худо ягон кас дӯсти худро гум накунад, ё фарзанди худро ё падари худро. ҳамеша дар сарҷамъ бошанд оилаҳо. худо ягон оиларо пароканда накунад. аллоҳ ҳамаи моро дар паноҳи худаш нигаҳ дорад. ғариборо, муҳоҷироро барори корашон диҳад. сиҳат саломат омадан ба муҳоҷират, сиҳат саломат ба ватани азизамон Тоҷикистон расонад. дӯсти азизи мо ҳоҷи парвиз хело инсони хуб ҳастанд. бовар кунед ҳамтур наворошон маълум аст чӣ хело одам будани он кас, парастои одам, инсони заминӣ. дӯстони азиз, дастгирӣ кунед бародари азизамонро. вай одам каналашон 24 000 зиёд подписчикай ба ҳамин нигоҳ накарда бо мо суҳбат мекунанд. дӯстони азиз, блогераи худмона медонед ки баъзеҳо ҳастанд аз 20 000 подписчикашон бисёр салом алек намегиранд. дӯстони азиз, ман ба як чандтаашон навистагӣ ки салома даже алек намегиранд. бародари мо ба ин нигоҳ накарда моро бепул беҳичи реклама мекунанд. чанд бор роҷа шуд канали мо канали фикри шумо ном дорад. мо фикри худро баҳри шумо баён кардем ки дастгирӣ кунед бародари азизамонро, Sunboy TV Екатеринбургро, инчунин манро ҳам дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, аз шумо ҳеҷ чиз намеравад. бе ин ҳам медароед вақти қимати худро дариғ надошта наворҳои моро тамошо мекунед. раҳмат. дӯстони азиз, аз шумо ҳеҷ чиз намеравад. дӯстони азиз, медароед канали мо подписатсия кунед. дӯстони азиз, дастгирии шумо, пешравии мо иншоалло канали Sunboy TV Екатеринбург ро дастгирӣ кунед. инчунин канали мо, канали фикри шуморо ҳам дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, раҳмат барои диққатон. бахшиш ки чанд минут вақти шуморо гирифтам. дӯстони азиз, дар амони аллоҳ бошед. ассалому алайкум.